дар даврони соҳибистиқлолӣ дар мамлакат шароити таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ хеле хуб ба роҳ монда шудааст. дар литсейи касбии техникии ноҳияи Шахринав касбомӯзон аз рӯи 7 ихтисос тракторчӣ, машинисти истеҳсолоти кишоварзӣ, муҳосиб бо омӯзиши кор дар компютер, монтёри барқ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизоти барқӣ, дӯзандагӣ, системаи компютерӣ ва интернети технологӣ, ҳисобчӣ ва ғайр аз ин дар курсҳои кӯтоҳмуддати 3 моҳа касбу ҳунар меомӯзанд. тахассусро зиёд кардем, ихтисоса зиёд кардем. Аз он ҷумла мана ба замонаи ҳозира мувофиқ компютер, асосҳои компютер, баъд технология, асосҳои технология ва компютер, ҳисобчӣ бо донистани компютер. Албатта бо муассисаи мо техникӣ аст, тракторчӣ, машинист, истеҳсолоти кишоварзӣ, барқчӣ барои корхонаҳои давлатӣ, корхонаҳои шахсӣ бахшӣ тайёр мекунем. Ман тамоми шароитро барои хондан дорем. ҷараёни таълим дар коллеҷи тиббии ноҳияи Шахринав мувофиқи талабот ташкил шудааст. Пайваста ҳафтаҳои фаннӣ, дарсҳои кушод ва соатҳои кушоди тарбиявӣ баргузор мегарданд. сатҳу сифати дониши хонандагон ба талабот ҷавобгӯст. дар коллеҷи мо муаллимон ва муаллимаҳои таҷрибадор ба мо дарс мегузаранд. таҷҳизотҳои амалӣ низ ба мо таъмин карда шудааст. ман мехоҳам дар оянда мисли падарам дар соҳаи тиб кору фаъолияти худро давом дода ба халқи худ хизмат намоям. бояд гуфт ки ба шарофати соҳибистиқлолӣ дар мамлакат даҳҳо заводу фабрика ва дигар корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд ёфтаанд. масъалаи дигаре ки ҳукумати ҷумҳурӣ ба он аҳамияти махсус медиҳад, ин омода намудани мутахассисони соҳибкасб барои корхонаҳои истеҳсолӣ мебошад. дар 2017 сол дар коллеҷи тибби мо 75 нафар ҷавон духтарон ва ҷавон писарон аз тарафи маркази миллии тестӣ дохил шуданд ва инам як меҳрубонӣ, як ташаббуси, як ватанпарвари ин ҷумҳурии давлати мо мебошад. айниқол дар коллеҷи тибби мо 185 нафар донишҷӯён таҳсил меёбад дар 3 бахш, бахши 1, бахши 2, бахши 3. 28 нафар омӯзгороне ки тахассуси олӣ дорад, тахассуси якум ва тахассуси дуюм таҷрибаи корӣ дорад, ба донишҷӯён таълим медиҳанд. ҳамин аст ки коллеҷу омӯзишгоҳҳо ва литсейҳо дар ноҳияи Шахринав барои татбиқи сиёсати давлат дар самти таълиму тарбияи насли наврас мувофиқ буда фаъолияти он ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ мебошад.